قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯза влоги ман сар мешавад инам хеле навор. дӯстони азиз, ман дар Фаберли кор карда истам ва мехоҳам занҳои хоначинро ба кор даъват кунам. аввал ман ҳам бовар намекардам, лекин мада беҳад маъқул шид. И дурӯғ набудай, ман медонистам барвақт худам кор медиромадам. агар ози ман ай аввал кор медиромадам, ростӣ уже маошҳои калон мегирифтам. хай ҳеҷ гап не, дар насибу тақдирам ҳамин рӯз будай. ина кор диромадагиам, биен ҳамроҳи мо кор кунем занҳои азиз. на танҳо занҳои хоначин, метонен занҳои коргарам кор кунен. рақамҳои мада занг бизанен, ҳамаша мефаҳмонам. даиҷа боша рӯзи идай мода, якум рӯзи ид. ана додарои азиз дар ҳамин строительни кор мекунанд, бачаҳои тоҷики хидмон ай Тоҷикистон. ана гӯспанд куштиян ва ҳаққи моро равон кардиян, мода хайр кардиян. худованд хайри кардагӣ ваёра қабул бигардонад. додарои азиз, ҳазор раҳмати калон. оилашон калон гуфта мода ду қисм равон кардиян. ҳазор раҳмати калон. миннатдорӣ худмона ба бародару додари азизмон мерасонем. бо калаву почоша равон кардиян. ҳазор раҳмати калон. инаи гӯспанди қурбонӣ кардагиҳо. калаша озир раис месӯзона. ман ку сӯзондаш наметонам, намеқапамам, метарсам. анаи раис худаш мекадай, лекин бо худаш мехӯрам. ман хеле чизо хӯрда наметонам. мардаки ман мардаки ҳамакора будай. мамаҷои калара дар қучоғот монам бачам. метарсӣ? чӣ ба метарсӣ? мегум ҳамин бачаро я битарсонам ки қағамам начия. биё муҳаммаҷо ҳамира бардор, ман сурат мегирам. мебардорӣ? не? метарсӣ? бачаи ман тарсонча кай. ҳамин ҳар рӯз поён таҳ мефуроя ҳоҷатхона, худаш тоқа намефуроя. ҳамин қа мегум ай ту чӣ хеле бачаи метарсӣ? мега ки хай ман майдаи моли, мега агане 6 сола майда ҳай. даиҷа боша раис кала сӯзонда истай. охи кори марда ба худ шайда дидена. ина худаш тоза карда истай, худаш мепазад, мехӯрад. ина чанд кас мара пурсидан ки трубочкаҳоро хамирша рецептоша нагуфтӣ. ана ман ҳамин ай магнит дрожжевое слоёное тесто ёфтам, ҳамин қатӣ кардам. дига намудош набуда, хай ҳамиам соз буд, ба мазза буд. ина имрӯз шавҳарам бо оварда ки имрӯз бо ҳамроҳи шумо круассана мекунем. хамир кардан мегардем тайёрак. ози мо занои асри 21 барои ҳамин барои мо тамбалакҳоам хеле хамирҳои тайёр бировардем. инам хеле рост кардам. ҳозир мебурам ба бо нишонта метиҳам. хушум надода истай штатив ма биёрам, штатив қати навор кунам. инанам хеле карда буридам. ҳозир бо тов метиҳам, баъд тухм карда дар духовка мемонем. беҳад кори осон. даиҷа боша ина рогаликчиҳои моам тайёр шид. дӯстони азиз, ана ҳозир мешинем, мо чой мехӯрем. ҳозир сахарная пудра мекунам. тайёр. як дамак хамири тайёр. ина дӯстони азиз, сахарная пудра кардем. беҳад бамазза, беҳад бӯи фасон дорам. ина мода иштиҳои тамом мерем. ҳозир чой мехӯрем. даиҷа боша мо ҳамроҳи кӯдако овда омада истем. ина ганҷинаҷони ман қати ҷипуш омада истай. ҷон, ина муҳаммад я баклашкаи дигар қати шавҳарам ози айкор омада истай. я бора ова пур мекунем, якҷоя ҳама каса мерем хона. ина даиҷа боша овора пур карда истем.
шавҳарам наёмад, хай хидмон мебарем. Ман ба умеди шавҳарам будам. Шавҳарам гуфта буд ки ба такси бира, ҳамаи баклашгоҳра биёр такси қати бира. Рости ай хонада шиштара бефараш шидем, ай хов рафтара. барои ҳамин гуфтам ки хайқа прогулка карда як ҷоя қати шавҳарам мием ки занг задем, телефониш киштаги зарядиш тамом шидай, намедонам. даҷа боша роғаноша ов карда гирифтам. ина ҳами қашид 1.5 литр шид. насиб боша ира хай шавҳарам нағз мебина ширқати хурданша ё худша хурданша. айкони будумам 1 литр да овардагиюм роғани гӯспанд ов кардагӣ. шавҳарам гуфтам ҳардуш омехта кунам, не гуфт ӯ отделна беста, иша отделна ов кун. даҷа боша калаву почара дадам ҷӯшонда истай да каструли калони 10 литра ва ина иша шиканбай чиша озӣ мегирам, жарид мекунам. даҷа бо хоҳиши як хоҳари азиз салати капуста кардем. барои салати капустаи мо чӣ даркора, якта капустара мегирем, амхе кубик кубик реза мекунем. ана баъд 300 грамм сабзира мегирем, айтёрка мегзаронем ва даҷа боша камтар петрушка қати укроп гирифтам, нимта чеснок ва ана камтарак молотый перец красный ва ана барои салати сабзича приправа гирифтам. кориандра дошта бошен, ҳатман кориандра бидозем ки рангша хушрӯ мекунам. ман ки надоштам, надохтам. баъд мода бо 3 қошуқ шакар даркорай, 3 қошуқи калон уксус, камтарак намак. да ахир баъд 100 грамм равғани ҷӯша мегирем, ҷӯш карда ба айболош мерезем. дӯстони азиз, дина шавҳарам қати дадам, калаву почара ҳамара тоза карда истабдан. баъд духтарам яке мара фарёд кард, мега бува ана тра ата мега ки ана нокораи ҳичи кора ай дасташ намебиёя. баъд шавҳарам мара нигоҳ кард, ман ҳичиш нагуфтаму. ана шавҳарам мега мехай нест, ман гуфтам ки чихе нест. ба мега шавҳарам таҳдай, ман да боло. баъд гуфтам ки чихе нокораем, гуфтам ҳамаи чира метонум. ба мега ки мега ту метонум нагу, мега биёзи, мега ҳамёра тоза кун. гуфтам не дастам бу мегирам, ман намехӯрам хеле чизо. ба гуфт ки хай охи нокорара нокора мегаанд. мега рости ман дар ҳаётам и корора кардагӣ нестам. ана барои ҳамин уқа дӯст намедорам, бо буҳошам табезебай бо намехӯрам. охи гӯшти гӯсфанда ман уқа дӯст намедорам, гӯшти гова дӯст медорам. ина шавҳарамда ҳамаша тайёр карда метиҳам, қати дадам мехӯранд. духтармам гӯшти гӯспанд намехӯрдай. ҳози ман эркачаи шавҳарам чизе мефорад, ай ҳози аллакай чӣ карда истам. ба мардак мега ки ина сар шид, амин ҳамаи чира харонда мегира вақти амин 3 моҳда мега. ана эркачагита бо сар кардӣ мега. дина гуфтам ки мардак мара киви форда истай. гуфта гап нестай, пага меёрам, хай имрӯз жудат карда шитам аминҷа, кай бегаҳ мешававу шавҳарам киви мебиёра. гуфта хай 3 моҳ эркагӣ мекунем акун. 3 моҳ баъди 3 моҳ хай дига ҳамаи чира хӯрдаам мегирем. хай ҳозира шудам, ҳамаи чира хӯрдаам метавонам. худора шукр, ман хеле чӣ тактикоси безеб намешам. амиқа ки бӯи духидаву баъд вақти овқаткунида камтару ба саҳарӣ дилам беҳазур мешава. хел хай хушрӯ мегзаронам ҳомиладорира. хай дар дами пирӣ худованд ба мо бояд тӯҳфа кардай, тифли бегуноҳ. барои ҳамин хай худора шукр мекунем. ман дар орзуи як духтарчаи дига ҳастам. хай икарат ман духтарча намекунам, медонам ки бача мекунам. барои ки ана ман якта духтар мекунам, якта бача. моҳи ноябрда кӯдаки ки ғалтида буд ӯ духтарча буд, иш бача. ҳай хай иша ки кардем, як сола кишид, бо хай бо яктаи дига духтарча мекунем. баъд дастархона суфрара ҷамъу гир мекунем. даҷа боша ина салатакои моам тайёр шид. хоҳари азиз, инам хеле карда дар банкаҳо мегирем, баъд дар холодильник мемонем, чанд қай бифора меиста, ҳичи вайрон намешава. ба камкам гирифта хӯрдан мегирем.
ба ҳамаи шумо миннатдории худро мерасонам. дӯстони азиз ки канали мара дастгирӣ мекунен. бо дастгирии шумо мо ба ҳамин рӯза расидем. касоне ки дар Фаберлик кор карданиянд, марҳамат ба ҳамин рақамҳои телефоне ки ман дар ҳамин рӯи экран мондагим ҳатман занг бизанен. лайку комментариҳои худро дариғ надорен. дӯстони азиз, то наворҳои оянда Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.